салом алейкум ба ҳама. намояндагони кадом ҷараён мехостанд исломро ба талаботи рушди муносибатҳои сармоядорӣ мутобиқ гардонанд? ҷадидон. кадом ҷараён мехост бо роҳи интишори адабиёти нав ва чопии рӯзномаи маҷаллаҳо аҳволи мардумро беҳтар намояд? ҷадидон. моҳи январи соли 1910 кадом воқеа ба амал омад? фоҷиаи суннимазҳабон ва шиъамазҳабон. воқеа дар кадом шаҳр ба амал омада буд? 22 январи соли 1910 кушӣ байни суннимазҳабон ва шиъамазҳабон оғоз шуд. ҳар ду тараф нисбат ба якдигар ваҳшонияти зиёде зоҳир намуданд. бухоро. сухан дар бораи кадом рӯзнома меравад? рӯзномаи ягона минбари равшанфикрони тоҷик ба ҳисоб мерафт. рӯзнома то 2 январи соли 1913 ҳамагӣ 153 шумора нашр гардид. бухорои шариф. ноиби раиси думаи давлатии Русия А.Ф. Керенский дар бораи кадом воқеа гуфта буд? ба фронтҳои ҷангӣ боз як фронти нав, фронти Туркистон илова гардид. шӯриши миллию озодихоҳии соли 1916. кадом шӯриш дар амурати Бухоро ба амал наомадааст? шӯриши миллию озодихоҳии Хуҷанд рӯзи 25 октябри 7 ноябри соли 1917 ба кадом давлат асос гузошта шуд? давлати шӯравӣ. кадом давлат солҳои 1917-1991 вуҷуд дошт? давлати шӯравӣ. солҳои мавҷудияти давлати шӯравиро муайян кунед. 1917-1991. кадом давлат солҳои 1918-1924 вуҷуд дошт? ҷМШС Туркистон. кадом давлат солҳои 1920-1924 вуҷуд дошт? ҷХШ Хоразм. кадом давлат солҳои 1922-1991 вуҷуд дошт? ИҷШС. кадом ҷумҳурӣ солҳои 1924-1929 вуҷуд дошт? ҷМШС Тоҷикистон. диктатураи пролетариат чист? ҳокимияти номаҳдуди синфи коргар. таҷовузи Колесов ба муқобили кадом давлат равона гардида буд? амурати Бухоро. аввалин давлати социалистии Осиё Марказиро муайян кунед. ҷМШС Туркистон. сегонаи ҳарбии сиёсӣ дар кадом минтақа фаъолият дошт? Помир. солҳои мавҷудияти ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Туркистонро муайян кунед. 1918-1924. кадом ҷумҳурӣ солҳои 1920-1924 вуҷуд дошт? ҷХШ Бухоро. солҳои мавҷудияти ҷумҳурии халқии шӯравии Хоразмро муайян кунед. 1920-1924. солҳои мавҷудияти ҷумҳурии халқии шӯравии Бухоро муайян кунед. 1920-1924. кадом воқеа 14 октябри соли 1924 ба амал омадааст? қарори дар ҳайати ҷШС Узбекистон ташкил додани ҷумҳурии мухтори шӯравии социалистии Тоҷикистон қабул гардид. ташкили коммунаҳо ба даври амалӣ намудани кадом сиёсат хос буд? коллективонӣ. ташкили колхозҳо ба давраи амалӣ намудани кадом сиёсат марбут аст? коллективонӣ. ташкили совхозҳо ба давраи амалӣ намудани кадом сиёсат марбут аст? коллективонӣ. ки аввалин раиси президиуми кумитаи инқилобии ҷМШС Тоҷикистон буд? Нусратулло Махсум. навори аввалини филмбардорони тоҷик чӣ ном дошт? омадани поезди аввалин. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси ҷШС Тоҷикистон. солҳои 1924-1929 Тоҷикистон дар ҳайати кадом ҷумҳурӣ буд? ҷумҳурии шӯравии социалистии Ӯзбекистон. кадом ҷумҳурӣ солҳои 1929-1991 вуҷуд дошт? ҷШС Тоҷикистон. алифбои лотинӣ кадом солҳо дар Тоҷикистон амал мекард? 1929-1939. 22 июни соли 1941 кадом воқеа ба амал омада буд? олмони фашистӣ дар ИҷШС ҳуҷум кард. қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ аз Тоҷикистон. Чутак Урӯзов. қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ аз Тоҷикистон. ҳайдар Қосимов. қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ аз Тоҷикистон.
Фатҳулло Аҳмадов, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Аҳмад Турдиев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Сафар Амиршоев, аввалин қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Неъмат Қарабоев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Домулло Азизов, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Исмоил Ҳамзаалиев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Неъмат Қарабоев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Саидқул Турдиев, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Туйчи Ерегитов, қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ аз Тоҷикистон. Ҳодӣ Кенҷаев, кадом фарзанди Тоҷикистон дар корнамоии хонаи Павлови Сталинград иштирок кардааст? Аҳмад Турдиев, Исмоил Ҳамзаалиев ва Ҳодӣ Кенҷаев барои корнамоӣ дар кадом муҳориба сазовори унвони қаҳрамони Иттиҳоди Шӯравӣ гардиданд? Курск, кадом ҷанговари тоҷик дар муҳорибаи Сталинград қаҳрамонӣ нишон дод? Аҳмад Турдиев, кадом тоҷикписар дар муҳорибаи озод кардани назди Балтика қаҳрамонӣ нишон дод? Сафар Амиршоев, кадом воқеа ба ҷанги бузурги ватанӣ хотима бахшид? Ғалабаи пурраи халқи шӯравӣ бар олмони фашистӣ. Садриддин Айнӣ кадом асарашро дар солҳои ҷанги бузурги ватанӣ таълиф намудааст? Қаҳрамони халқи тоҷик Темур Малик. Сухан дар бораи кадом марҳилаи таърихӣ меравад? Таърихчиён дар мавзӯъҳои ватанпарварию қаҳрамонӣ асарҳо эҷод карданд. Асарҳои Садриддин Айнӣ, Исёни Муқаннаъ ва қаҳрамони халқи тоҷик Темур Малик Беғафуров ва Н. Прохоров халқи тоҷик дар мубориза барои озодӣ ва истиқлолияти ватани худ аз чоп баромаданд. Ҷанги бузурги ватанӣ. Дар солҳои истиқрори баъдҷангӣ 1946-1950 ки роҳбари Тоҷикистон буд? Бобоҷон Ғафуров. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Бобоҷон Ғафуров ба амал омада буд? Таҷлили даҳсолагии ғалаба бар фашизм. Дар ин давра ки роҳбари Тоҷикистон буд? Ҳокимияти шӯравӣ дар бораи бекор намудани тартиби карточкагӣ ба молҳои саноатӣ ва хӯрокворӣ қарор қабул намуд. Бобоҷон Ғафуров. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Турсун Улҷабоев ба амал омада буд? Ба кор оғоз намудани студияи телевизионии шаҳри Душанбе. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Турсун Улҷабоев ба амал омада буд? Оғози сохтмони нерӯҳои барқи Оби Норак. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Турсун Улҷабоев ба амал омада буд? Ҷашн гирифтани 1100-солагии Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Сухан дар бораи кадом ходими сиёсӣ меравад? Маҳз дар тӯли солҳои 1956-1961 ӯ ҳамчун донандаи хуби ҳаёти иқтисодӣ бо сохтмони корхонаҳои калони саноатӣ эътибор дод. Турсун Улҷабоев. Сухан дар бораи кадом ходими сиёсӣ меравад? Дар натиҷаи кӯшиши зиёд ва серталаби ӯ 50 000 гектар замин гирифта шуда дар заминаи он ноҳияи Зафаробод ташкил ёфт. Турсун Улҷабоев. Аввалин президенти Академияи илмҳои Тоҷикистонро муайян кунед. Садриддин Айнӣ. Давоми дурусти ҷумлаи зеринро муайян намоед. Дар солҳои 50-уми асри гузашта дар Тоҷикистон нерӯҳои барқи обии Дӯстии халқҳо дар Қайрухум сохта шуд. Кадом воқеа то эълони истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон ба амал омадааст? Ба истифода додани заводҳои нуриҳои азотии Вахш. Киро ситораи баллети тоҷик ном мебурданд? Малика Собирова. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Ҷабор Расулов ба амал омада буд? Ба кор даромадани нерӯҳои барқи Оби Норак. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Ҷабор Расулов ба амал омада буд? Таъсиси ҷоизаи давлатӣ ба номи Абуалӣ ибни Сино. Кадом воқеа дар солҳои роҳбарии Ҷабор Расулов ба амал омада буд? Таъсиси ҷоизаи давлатии Тоҷикистон ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ. Бо талошу муборизаҳои кадом қишри ҷомеа забони тоҷикӣ мақоми давлатӣ гирифт? Зиёиён. Сухан дар бораи кадом сиёсат меравад? Роҳ ёфтани гуногунандешӣ дар ҷомеаи шӯравӣ асосан ба туфайли сиёсатӣ дар нимаи дуюми солҳои 80-уми асри сипаригашта оғоз гардида буд. Бозсозӣ. Сухан дар бораи кӣ меравад? Талаби асосии онҳо қабули қонун дар бораи мақоми давлатӣ додан ба забони тоҷикӣ буд. Зиёиён. 22 июни соли 1989 кадом воқеа дар Тоҷикистон ба амал омада буд? Қонун дар бораи ба забони тоҷикӣ додани мақоми давлатӣ қабул гардид.
қарор дар бораи эълон шудани истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби кадом мақомоти ҳокимият қабул гардид? шӯрои олӣ. сухан дар бораи кадом созмон меравад? 8 декабри соли 1991 дар Балдовежск сарварони Русия Б.Н. Елсин, Беларус С.С. Шушкевич ва Украина Л.М. Кравчук ҷамъ омада дар бораи таъсиси созишнома имзо карданд. иттиҳоди давлатҳои мустақил. ин воқеа чӣ пайванд дошт? дар Беловежск сарварони Русия Б.Н. Елсин, Беларус С.С. Шушкевич ва Украина Л.М. Кравчук ҷамъ омада дар бораи таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил созишнома имзо карданд. ИЖШС ҳамчун субъекти ҳуқуқи байналмилалӣ аз байн рафт. паёмади созишномаи Беловежскро муайян кунед. аз байн рафтани ИЖШС. паёмади заволи ИЖШС-ро муайян кунед. таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил. паёмади созишномаи Беловежскро муайян кунед. таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил. давоми дурусти ҷумларо муайян кунед. 16 ноябри соли 1992 иҷлосияи 16 шӯрои олӣ оғоз гардид. воқеаи иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян кунед. интихоби Эмомалӣ Раҳмон ба вазифаи раиси шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон. воқеаи иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян кунед. қабули қарор дар бораи афви умумӣ. воқеаи иҷлосияи 16 шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистонро муайян кунед. қабули парчами давлати ҷумҳурии Тоҷикистон. ислоҳоти иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ибтидои асри 21 бо номи кадом арбоби сиёсӣ алоқаманд аст? Эмомалӣ Раҳмон. кадом давлат ташаббускори гузарондани 10-солаи байналмилалии амалиёти об барои ҳаёт аст? Тоҷикистон. кадом воқеа дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба амал омадааст? ба истифода додани аввалин агрегати нерӯгоҳи барқи обии Роғун. кадом воқеа дар солҳои соҳибистиқлолӣ ба амал омада буд? узви ташкилоти умумиҷаҳонии савдо гардидани Тоҷикистон. рӯзи ваҳдати миллӣ ба қабули кадом ҳуҷҷати таърихӣ марбут аст? созишномаи умумии истиқрори сулҳ ва ризояти миллӣ дар Тоҷикистон. кадом воқеа солҳои 1999 ба амал омада буд? таҷлили 1100-солагии давлати Сомониён. соли 2001 ба кадом созмон асос гузошта шуд? созмони ҳамкории Шанхай. соли 2004 ҷоизаи байналмилалии шаҳри сулҳ ба кадом шаҳр супорида шуд? душанбе. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 27 июн кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи ваҳдати миллӣ. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 9 сентябр кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи истиқлолияти давлатӣ. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 23 феврал кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи қувваҳои мусаллаҳ. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 16 ноябр кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи президент. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 9 май кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 1 май кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи байналмилалии якдилии меҳнаткашон. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 5 октябр кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи забони давлатӣ. ҳамасола 24 ноябр дар ҷумҳурии Тоҷикистон кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи парчами давлатӣ. ҳамасола дар ҷумҳурии Тоҷикистон 11 март кадом ҷашн таҷлил мегардад? рӯзи матбуот. соли 1991 Тоҷикистон узви гардид. иттиҳоди давлатҳои мустақил. ҷумҳурии Тоҷикистон узви кадом ташкилот аст? созмони ҳамкории Шанхай. 2 марти соли 1992 Тоҷикистон узви гардид. созмони Милали Муттаҳид. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Бобоҷон Ғафуров. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Садриддин Айнӣ. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Мирзо Турсунзода. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Эмомалӣ Раҳмон. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Шириншоҳ Шоҳтаймур. қаҳрамони Тоҷикистонро муайян кунед. Нусратулло Махсум. Фиръавн унвони шоҳони кадом давлат буд? Мисри қадим. аҳроми калонтарини дунё Хеопс дар кадом давлат сохта шуда буд? Мисри қадим. харобаҳои шаҳри қадимаи Хараппа дар кадом давлат пайдо карда шуд? Ҳиндустон. сохти кастагӣ дар кадом давлат пайдо шуда буд?
ҳиндустони қадим. табақаи иҷтимоӣ дар ҳинди қадим. каста забон ва хати қадими ҳиндӣ. санскрит ибодатгоҳи дини будоӣ. дайр ибодатгоҳи насрониён. калисо ҳаммурапи ҳокими кадом кишвар буд? бобул асари илиадаи ҳомер ба кадом мавзӯъ бахшида шудааст? ҷангҳои троя. мутафаккири юнони қадим. суқрот мутафаккири юнони қадим. афлутун ҳеродот муаллифи кадом асар аст? таърих мутафаккири руми қадим. ситсерон юлий сезар арбоби давлатии кадом давлат буд? руми қадим. ҷангҳои гладиаторӣ дар кадом давлат ташкил карда мешуд? империяи рум. ҷангҳои байни рум ва карфаген дар таърих бо кадом ном маълум аст? ҷангҳои пунӣ. амфитеатри колизей дар ҳудуди кадом давлат ҷойгир аст? италия. баъди марги искандари мақдунӣ дар миср кадом сулола сари қудрат омад? птоломейҳо. спартак кӣ буд? сардори шӯриш. шӯриши спартак дар кадом давлат ба амал омада буд? империяи рум. маҷлиси халқиро дар рӯзи Киев чӣ меномиданд? вече. княз унвони ҳокимони кадом давлат буд? рӯси Киев. анҷумани ашрофони қабилаҳои муғул. қурултой. ҳокими Туркияи Усмонӣ чӣ унвон дошт? султон. ҷамъияте ки дар он ду синф заминдор ва деҳқон бартарӣ дорад? феодалӣ. ҷамъияте ки дар он муносибатҳои молмулкӣ бартарӣ доранд? капиталистӣ. ҷамъияте ки бар ҳокимияти номаҳдуди синфи коргар бунёд ёфта буд? социалистӣ. хоқонати турк дар кадом ҳудуди ҷуғрофӣ таъсис ёфта буд? муғулистон ва Олтой. созишномаи Верден дар соли 843 ба пароканда шудани кадом давлат оварда расонид? империяи франкҳо. сулолаи сафавиён дар куҷо ҳукмронӣ карда буд? эрон. аввалин канцлери империяи Олмон. Отто Бисмарк. отто Бисмарк сиёсатмадори кадом давлат буд? олмон. рехстаг мақоми олии намояндагии кадом давлат буд? империяи Олмон. мақоми олии намояндагии империяи Олмонро муайян кунед. рехстаг. дар Англия чиро тред юнион мегуфтанд? иттифоқҳои касаба. забти Мексика ба номи кӣ марбут аст? кортес. ҷорҷ Вашингтон ходими сиёсии кадом давлат буд? иёлоти муттаҳидаи амрико. оливер Кромвел иштирокчии фаъоли инқилоби буржуазӣ буд? англия. ҷанги садсола байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? испания ва италия. ҷанги шимолӣ 1700-1721 байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? шветсия ва русия. ҷанги Қрим байни кадом давлатҳо ба амал омада буд? англия ва франсия. кадом давлатро устухонаи ҷаҳон ном мебурданд? англия. соли 1878 созишномаи сулҳи Сан-Стефано байни кадом давлатҳо баста шуд? русия ва Туркия. микроскопро кадом олим кашф кардааст? А. Ливенгук. асосгузори геометрияи ғайриевклидӣ. Н. И. Лобачевский. назарияи нисбиятро кадом олим кашф кардааст? Эйнштейн. дастгоҳи чопи китобро кӣ ихтироъ кардааст? Иоганн Гутенберг. шуои Х-ро кадом олим кашф кардааст? рентген. қонуни ҷозибаи умумиҷаҳониро кадом олим кашф кардааст? Исаак Ньютон. назарияи эволюсионии пайдоиши одамро кадом олим пешниҳод карда буд? Чарлз Дарвин. кашшофи қитъаи Амрико. Христофор Колумб. ихтирои телефон ба номи кадом олимон марбут аст? А. Б. Белл ва И. Грей. кадом давлатҳо иттифоқи сегонаро ташкил доданд?
италия, олмон ва австро-венгрия кадом давлатҳо иттифоқи антантаро ташкил доданд? англия ва фаронса иттифоқи балкан соли 1912 бар зидди кадом давлат таъсис ёфта буд? туркия антанта чӣ гуна ташкилот буд? ҳарбӣ иттифоқи сегона чӣ гуна ташкилот буд? ҳарбӣ дар нимаи дуюми асри 19 дар олмон баъд аз император кӣ шахси якум дониста мешуд? канслер дар кадом ҷанг давлатҳои узви созмонҳои атланта ва иттиҳоди сегона иштирок карданд? ҷанги якуми ҷаҳон кушта шудани вориси таҳти австро-венгрия Франц Фердинанд баҳонаи оғози кадом ҷанг гардид? ҷанги якуми ҷаҳон нақшаи ҷангии олмон дар ҷанги якуми ҷаҳон чӣ ном дошт? нақшаи Шлиффен соли 1919 дар кадом конференсияи байналмилалӣ масъалаи ташкили созмони байналхалқии Лигаи Миллатҳо баррасӣ гардид? Конференсияи байналхалқии сулҳи Париж нишондодҳои кадом конференсияи байналмилалии сулҳ низоми Версалро ба вуҷуд овард? Париж масъалаи асосии конференсияи Вашингтонро муайян намоед. соҳиб гаштан ба ҷазираҳои уқёнуси Ором сулулаи Габсбургҳо дар кадом давлат ҳукмронӣ буд? Австро-Венгрия дар конференсияҳои Генуя ва Гаага кадом масъаларо баррасӣ намуданд? пардохти қарзи Русияи подшоҳӣ ва ҳукумати муваққатӣ масъалаи асосии конференсияи Лозаннаро муайян намоед. тақсимоти мустамликаҳои Туркияи Усмонӣ дар фосилаи байни ду ҷанги ҷаҳонӣ кадом созмони байналмилалӣ фаъолият намудааст? Лигаи Миллатҳо ҳаракати 3 май дар кадом кишвар сар зад? Чин аввалин нақшаи иқтисодии давлати шӯравиро муайян кунед. Гоэлро нақшаи Гоэлро чӣ вазифа дошт? сохтмони силсилаи нерӯгоҳи барқи обӣ мақсади Фаронса дар ташкили паймони Антантаи хурд бо иштироки Чехословакия, Югославия ва Руминия аз чӣ иборат буд? давом додани мубориза бар зидди олмон дар нимаи аввали асри 20 кадом давлат бузургтарин кишвари соҳибмустамлика ҳисоб меёфт? Британияи Кабир дар кадом давлат ҳизбҳои консерваторҳо, Тори ва либералҳо Виги фаъолият кардаанд? Англия асосгузори давлати шӯравиро муайян кунед. Ленин Сун Ятсен ходими давлати кадом давлат буд? Чин Вудро Вилсон сардори кадом давлат буд? ИМА барномаи роҳи нави Франклин Рузвелт дар кадом давлат татбиқ гардид? ИМА ҷанги дуюми ҷаҳон аз кадом воқеа оғоз гардид? ҳуҷуми Олмон ба Полша ин воқеа чӣ паёмад дошт? Германия Олмон 1 сентябри соли 1939 ба Полша ҳуҷум кард. ҷанги дуюми ҷаҳон оғоз гардид. Ризошоҳи Паҳлавӣ сардори кадом давлат буд? Эрон Франклин Делано Рузвелт сардори кадом давлат буд? ИМА Маҳатма Ганди ходими сиёсии кадом давлат буд? Ҳиндустон кадом созмон баъд аз ҷанги дуюми ҷаҳон таъсис ёфта буд? Созмони Милали Муттаҳид натиҷаи асосии конференсияи Сан-Франсискоро муайян намоед. таъсиси Созмони Милали Муттаҳид Созмони Милали Муттаҳид соли 1945 бо кадом мақсад таъсис дода шуд? пешгирии ҷанг ва ба роҳ модани ҳамкории осоишта дар сайёра кадом мақоми СММ Эъломияи умумии ҳуқуқи башарро қабул намуд? Маҷмаи умумӣ муассисаи махсус доир ба маориф, илм ва фарҳанг ЮНЕСКО мақоми кадом созмони байналмилалӣ аст? Созмони Милали Муттаҳид Маҷмаи умумӣ мақоми роҳбарии кадом созмони байналмилалӣ аст? Созмони Милали Муттаҳид Шӯрои амният мақоми кадом созмон аст? Созмони Милали Муттаҳид поягузории усули муборизаи муқобилият бидуни зӯровариро муайян намоед. Маҳатма Ганди доктринаи Трумен дар кадом кишвар қабул гардид? ИМА сиёсати роҳи одилонаи Гарри Трумен дар кадом кишвар амалӣ гардид? ИМА
ки Чинро ҷумҳурии халқӣ эълон кард? Мао Цзедун ҳаракати миллии озодихоҳии мардуми Вьетнамро кӣ роҳбарӣ мекард? Хо Ши Мин. дар кадом санад гуфта шудааст тамоми одамон озод ба дунё меоянд ва аз лиҳози манзалату ҳуқуқ ба ҳам баробаранд? Эъломияи умумии ҳуқуқи башар. 1 октябри соли 1949 кадом ҷумҳурии социалистӣ таъсис ёфт? ҷумҳурии халқии Чин. кадом давлат пас аз ҷанги дуюми ҷаҳон роҳи социалистии тараққиётро пеш гирифт? Чин. чунин вазъият чӣ паёмад дошт? ҳар ду тараф аз он хавф дошт ки захира ва имкониятҳои олмон дар ҷанги сард ба зери назорати тарафи муқобил мегузарад. дар ҳудуди олмон раванди ташкил ёфтани ду давлат оғоз гардид. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси Созмони Милали Муттаҳид. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси НАТО. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси аҳдномаи Бағдод Сенто. кадом мустамликаи Британияи Кабир соли 1947 ба ду давлати мустақил тақсим гардид? Ҳиндустон. низоми ҷаҳонии социализм дар кадом марҳилаи таърихӣ ба миён омад? пас аз ҷанги дуюми ҷаҳон. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси ҷумҳурии федералии Олмон. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ бештар ба амал омада буд? хотимаи ҷанги дуюми ҷаҳон. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? қабули эъломияи умумии ҳуқуқи башар. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси созмони шаҳрномаи Варшава. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? парвози аввалин инсон ба кайҳон. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ пештар ба амал омада буд? сохтмони девори Берлин. кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ пештар ба амал омада буд? ғалабаи инқилоби исломӣ дар Эрон. ҷанги сард баъд аз нутқи кадом ходими сиёсӣ оғоз гардид? Уинстон Черчилл. солҳои ҷанги сардро муайян кунед. 1946-1991. мақсади нақшаи Маршалл аз чӣ иборат буд? ёрии молиявии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба давлатҳои Аврупои Ғарбӣ. ин воқеа кай ба амал омада буд? бо марги Сталин давраи томи бунёди сохти давлатдории социалистӣ ки ба сохтор ва мақомоти ҷазодиҳӣ асос ёфта буд ба охир расид. 5 марти соли 1953. сиёсати нарм бо номи кадом ходими давлати ИЖШС алоқаманд аст? Никита Хрушёв. давлатҳои социалистии Аврупо бо сардори ИЖШС паймони шаҳрномаи Варшаваро кадом сол таъсис доданд? соли 1955. 14 майи соли 1955 кадом воқеа ба амал омад? шаҳрномаи Варшава ба имзо расид. шаҳрномаи Варшава иттифоқи кадом давлатҳо буд? давлатҳои социалистӣ. чаро соли 1960 дар таърих ҳамчун соли Африко дониста мешавад? 17 давлат истиқлолият ба даст даровард. нахустпарвози инсон ба кайҳон 12 апрели соли 1961 ба номи кӣ марбут аст? Юрий Гагарин. ҷон Кеннеди дар бораи кадом воқеа чунин гуфтааст: девор ин дузах аст, вале аз ҷанг хело беҳтар аст? буҳрони Берлин. карикатура моҳияти кадом зуҳуроти таърихиро инъикос мекунад? мустамликадорӣ. дар ҷадвал сохтори кадом созмони байналмилалӣ тасвир шудааст? Созмони Милали Муттаҳид. харита воқеияти кадом давраи таърихи Олмонро инъикос мекунад? солҳои баъдиҷангӣ соли 1946-1949. дар акс муҷассамаи инъикос ёфтааст? озодӣ. карикатура моҳияти кадом раванд, воқеа, падидаро инъикос мекунад? ҷанги сард. карикатурае ки дар он Хрушёв ва Кеннеди тасвир шуданд, воқеияти кадом давраро инъикос менамояд?
воқеаҳои Куба ва рақобати ИМЕА ва ИЖС дар сулҳҳои 60-ими асри 20. дар натиҷаи заволи кадом давлат кишварҳои дар харитаи инъикос гардида истиқлолият ба даст оварданд? Югославия. кадом воқеаро лаҳзаи тарс ва такони шуъур номидаанд? буҳрони Куба. сухан дар бораи кадом воқеа меравад Хрушёв, Кеннеди, Кастро ва тамоми инсоният якумин бор худро дар як қайиқ, ки дар маркази гирдоби атомӣ қарор дошт, эҳсос карданд? буҳрони Кариб. кадом созмон соли 1964 дар Фаластин таъсис ёфта то имрӯз барои истиқлолияти он мубориза мебарад? созмони озодибахши Фаластин. ислоҳоти инқилоби сафед дар кадом давлат гузаронда шуд? Эрон. сухан дар бораи кадом сиёсат меравад? ин сиёсат мебоист ҳаёти ҷомеаро пурра аз нав месохт ва мувофиқи таълимоти Мао тамоми хоинонро, ки ба сохтмони социализм халал мерасонданд, аз роҳ бартараф мекард. инқилоби фарҳангӣ. масъалаи Уотергейт сабаби ба истеъфо рафтани кадом президенти ИМЕА гардид? Ричард Никсон. соли 1971 дар масъалаи Кашмир байни кадом кишварҳо низоъ бархост? ҳиндустон ва Покистон. дар кадом кишвар соли 1973-1997 диктатураи генерал Августо Пиночет ҳукмрон буд? Чили. сухан дар бораи кадом воқеа меравад? моҳи август соли 1975 дар Хелсинки роҳбарони сиёсии давлати Аврупои ИМЕА ва Канада ҳуҷҷати хотимавиро имзо карданд, ки кор дар атрофи он 2 сол ва машваратҳои сиёсӣ 10 сол давом карда буд. маҷлиси машварати оид ба амният ва ҳамкорӣ дар Аврупо. созишномаи Кемп Дэвиди соли 1978 байни кадом давлатҳо ба имзо расид? Миср ва Исроил. созишномаи Кемп Дэвид барои ҳалли муноқишаи кадом минтақа ба имзо расида буд? шарқи наздик. бозгашти имом Хумайнӣ ба Эрон 1 феврали соли 1979 чӣ паёмад дошт? бо ғалаба анҷом ёфтани инқилоби исломӣ. сухан дар бораи кӣ меравад? 1 феврали соли 1979 аз Париж ба Теҳрон баргашт ва 11 феврал бо роҳбарии ӯ инқилоби исломии Эрон пирӯз шуд. имом Хумайнӣ. нерӯгоҳи ҳарбии шӯравӣ кадом сол ба Афғонистон дароварда шуданд? 1979 дар қатли роҳбари Афғонистон Ҳафизулло Амин гурӯҳи таъиноти махсуси кадом давлат иштирок дошт? ИЖС. маҷмӯи чораҳои ба амал баровардани сиёсати дохилии ҳукумати муҳофизакорони Британияи Кабир дар солҳои 1979-1990 чӣ ном дошт? тетчеризм. сиёсати тетчеризм дар кадом мамлакат амалӣ гардида буд? Британияи Кабир соли 1980-1988 кадом кишварҳо ба ҳам ҷангиданд? Эрон ва Ироқ. Индира Ганди сарвазири кадом давлат буд? ҳиндустон. 9 ноябр соли 1989 дар ҷумҳурии демократии Олмон кадом воқеаи муҳим рӯй дод? девори Берлин аз байн бардошта шуд. аввалин канцлери олмонӣ ягона кӣ буд? Ҳелмут Кол. сиёсати бозсозӣ бо номи кадом ходими давлатӣ марбут аст? МС Горбачёв. кадом сиёсати ҳокимияти шӯравӣ сабаби аз байн рафтани ИЖС гардид? бозсозӣ. ин раванд бо номи кадом ходими сиёсӣ алоқаманд аст? 3 октябри соли 1990 ҷДО ва ҷФО бо ҳам муттаҳид шуданд. олмони ягона ташкил ёфт. Ҳелмут Кол. бо ташаббуси кадом ходими сиёсӣ ҷДО ва ҷФО муттаҳид гардиданд? Ҳелмут Кол. сухан дар бораи кадом давлат меравад? ҳокимияти қонунбарории мамлакат ба парламенти дупалатагӣ мансуб аст, ки аз Бундестаг ва Бундесрат иборат мебошад. ҳокимияти иҷроияро ҳукумат бо сардории канцлери федералӣ ба амал мебарорад. ҷумҳурии федеративии Олмон. моҷарои Олстер дар кадом кишвар идома дорад? Британияи Кабир. дар кадом кишвар император рамзи давлат ва ягонагии миллат аст? ҷопон. чунин вазъият дар кадом давлат ба вуҷуд омад? бинобар ба сари қудрат расидани
милошевич таъсири шовинизм бузургдавлатӣ дар сиёсати дохилӣ низ шиддат пайдо кард. Сербия. Кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? Аз байн бардоштани девори Берлин. Кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси иттиҳоди давлатҳои мустақил. Кадом воқеа аз рӯи тартиби хронологӣ баъдтар ба амал омада буд? таъсиси созмонҳои ҳамкории Шанхай. Феминизм чист? ҳаракат барои ба даст овардани баробарҳуқуқи занон ва мардон. Кадом мафҳум сарҳади байни давлатҳои сармоядорӣ ва социалистиро ифода мекард? Пардаи оҳанин. Идеология чист? маҷмӯи ақидаҳое ки муносибати шахс ва ё гурӯҳи одамонро ба раванди таърихӣ ва нақшаи онҳоро дар ин ҷараён ифода менамояд. Доминион чист? минтақаи худмухтор дар ҳайати Империяи Британия ки шоҳи онро ба сифати сарвари давлати худ мешиносад. сензура чист? назорати қатъии нашрияҳо ва воситаҳои ахбори умум. мафҳуми ҳамгироӣ чӣ маънӣ дорад? ба ҳам наздикшавӣ, мувофиқсозӣ ва ҳамкории судманд. сиёсати нажодпарастӣ, поимоли ҳуқуқ ва аз ҳам ҷудо кардани сиёҳпӯстону сафедпӯстонро чӣ ном мебаранд? апартеид. назорати қатъии нашри китоб ва воситаҳои ахбори умум чӣ ном дорад? сензура. шаҳрнома ва ё созишномаи байналхалқиро чӣ меноманд? конвенсия. маънои мафҳуми апартеидро муайян намоед. тақсими одамон ба сафедпӯстону сиёҳпӯстон. ҳамгироӣ чӣ маъно дорад? ба ҳам наздикшавӣ, мувофиқсозӣ ва ҳамкориҳои судманд. кадом воқеа сабаби мустаҳкам гардидани мавқеи низомиён дар ҳаёти сиёсии Покистон гардид? озмоиши силоҳи ҳастаӣ. мақомоти қонунгузории ИМЕА-ро муайян кунед. конгресс. бундесвер чист? қувваҳои мусаллаҳаи олмон. 11 сентябри соли 2001 чӣ воқеа рӯй дода буд? маркази тиҷорати ҷаҳонӣ ҳадафи ҳамлаи террористон қарор гирифт. сухан дар бораи кадом воқеа меравад? ҳукумати ИМЕА муътақид буд, ки ин ҷинояти даҳшатнокро аъзои созмони террористии Ал-Қоида бо сарвари Усома бини Лоден содир намудаанд. ҳамлаи террористӣ дар шаҳрҳои Нью-Йорк ва Вашингтон. сухан дар бораи кадом масъалаи ҷаҳонӣ муосир меравад? Сеул тарафдори ҳамзистии осоишта ва ҳамкории байни ҷануб ва шимол буда, муқобили муҳосираи байналмилалии Пхеньян мебошад. муттаҳидшавии Кореяи Шимолӣ ва Кореяи Ҷанубӣ. хайр дӯстон, насиб бошад дар оянд мувофиқашро ҳам мепартоем. дар канал аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад дар плейлист Маркази Миллии Тестӣ. хайр, то боздид.